ассалому алайкум дӯстони азиз, рӯзи саиди ҷумъа бар ҳар яке шумо муборак бошад. Умедворам ки шумо хуб ҳастед. Имрӯз ҷумъа ҳаст, 26 апрел. Дар бораи қурби асъори миллию хориҷӣ маълумот медиҳем. $100 баробар ба 1093 сомонӣ ва ҳамчунин 100 евро баробар ба 1173 сомонӣ. бародарон ва хоҳарони азиз, дар видео лайк монен то ки дигарон бохабар шаванд ва ба канали мо ҳатман подписатсия кунед. раҳмат барои дастгириҳоятон. Худованд аз шумо розӣ бошад. мегузарем ба курси рубл. 1000 рубли русӣ ба 116 сомонӣ расида буд ва имрӯз бошад 1000 рубл ба 118 сомонӣ ва 80 дирам аст. иншоаллоҳ ки ноумед намешавем, рубл боло хоҳад шуд. мардоне ки аз заиф будани мардонагии худ азият мекашанд ва мехоҳанд ки зудтар аз ин беморӣ халос шаванд, пас мушкилии ҳамаи мардҳо ҳал шуд. Икуминия паста барои бемории простатит, барои хуногирифтагӣ ва мардонагиро боқувват кардан. Самиуван барои бузбалашавӣ ва фарбеҳшавӣ аз 10 то 15 вес. фатзор касоне ки мехоҳанд худашонро хароб кардан аз 10 то 15 рӯз. маз барои соати ҳамхобагиро дароз кардан аз 20 то 45 дақиқа. ҷавонҳое ки мехоҳанд риш бароранд ва шахсоне ки мӯи сарашон мерезад, миноксидил натиҷаашро дар тӯли 3 моҳ мебарорад. ширкати доруҳои гиёҳӣ ҳамроҳи шумост. ба тамоми шаҳри Русия доставка дорем ва касоне ки мехоҳанд ай метро дастарс кунанд, пас то метро доставкаи мо бепул аст. ва касоне ки дар ҷумҳурии Қазоқистон ҳастед, 1000 тенгаи пули Қазоқистон бо курси Тоҷикистон баробар ба 23 сомонӣ ва 83 дирамро ташкил мекунад. ва касоне ки дар ҷумҳурии Туркия кору фаъолият доред, 100 лираи туркӣ баробар ба 37 сомон ва 1000 лираи туркӣ баробар ба 377 сомону 12 дирамро ташкил мекунад. хотиррасон мекунем, лайк ва обуна доштанро фаромӯш накунед. ва ба касоне ки пули Ӯзбекистон лозим аст важни боша, 50000 сумми Ӯзбекистон бо пули Тоҷикистон 44 сомониро ташкил мекунад. ва касоне ки дар ҷумҳурии Хитой ҳастеду кору фаъолият доред, агарчи бар шумо лозим ҳам нест, аммо мо навор кардем, 100 юан баробар ба 151 сомонӣ ҳаст. худо нигаҳбони шумо. интизори хабарҳои дигар бошед.